Салом алейкум дӯстон. Соли 2023 соат тақрибан 2:00 Санкт-Петербург. Ина бародаро Яндекс доставка. Хай рӯзорам мегузарад. Рӯзаш меояд ки иншоаллоҳ мурам соҳиби сум мешавем. Рӯзаш меояд ки мурам успешни мешавем. Но ана ҳамин рӯзҳо, азоб, ранҷу азобҳо, машаққатҳое ки ман кашта истодам барои расидан ба орзуи ниятам, ин рӯзҳо як афсона мемонад. Баъд аз 3 сол ё 5 сол ман механдам ба ин рӯзҳо. Иншоаллоҳ рӯзаш меояд ки марам успешн мешавад. Рӯзаш меояд ки ин чизо аз ман дур мешавад. Рӯзаш меояд ки ман дар ҷое мешавам ки иншоаллоҳ дар ҷое мешавам ки онҷоро ман орзу карда истодам. мебинед иншоаллоҳ.